ронандаи ин нақлиёти мусофиркашон зан аст. вай беш аз 10 сол таксӣ меронад ва бо ин васила зиндагиашро пеш мебарад. қариб 20 сол инҷониб Мадина бори зиндагиро танҳо мекашад. бинобар муноқишаҳои пай дар пайи оилавӣ аз шавҳараш ҷудо шудааст. он замон барояш мушкил буд. зани танҳо бо 2 кӯдаки хурдсол дар чорроҳаи тақдир ҳайрон меистод. ин ҳолати рӯҳафтодагии Мадина Мӯминова дер давом накард, зеро худро ба даст гирифт. хуб дарк мекард ки минбаъд масъулияти фарзандкалонкуниро танҳо худаш бояд ба ӯҳда гирад. ин аст ки новобаста аз зан будан касби таксирониро интихоб кард. интихоби Мадина боиси суханҳои беҷои мардум нисбати ӯ низ шудааст. сари чамбараки нақлиёт нишастани зан, яъне идора кардани воситаи нақлиёт 10-15 сол пеш ба ақидаи мардум айб буд. занони ронанда ангуштшумор буданд. нигоҳи одамон ҳам ба ин занҳо шубҳанок буд. бесабаб ягонта занак ин кори вазбин ба кор ва фаъолият намекунад. ҳамун сабабаш будагист ки ҳамин кор ба ман биромда. ин кор кори вазбин, ин кор кори душвор ҳаст. ҳама ҳалқа мефаҳманд. баробари зиёд шудани шумораи ронанда занҳо дар шаҳри Хуҷанд сафи занҳои таксист ҳам меафзояд. онҳо бештар дар хадамотҳои фармоишӣ кор мекунанд. масалан, дар хадамоти фармоишии такси Максим беш аз 50 нафар занон такси меронанд. аммо Мадина Мӯминова фаъолияташро мустақилона ба роҳ мондааст. дар хадамоти мо талабот барои автомашина ба ронандаи занҳо камтар сабуктар мебошад нисбат ба ронандаи мардҳо. дуюм имтиёзошон ин ҳамон ҳаст ки ронандаи занҳо бо мошинаҳои кам ҳаҷм, яъне ки мошинҳои Daewoo Matiz қабул мекунанд. дар ҳамин ҳол равоншиносон иброз медоранд ки дар ҷомеаи демократӣ баробари мардон такси рондани занҳо як кори маъмулӣ шудааст. имрӯз аллакай бо дидани зан ронанда касе ба ҳайрат намеафтад, зеро ҳар нафар новбаста аз ҷинсаш интихоби касби дӯстдоштаи худро дорад ки амалишавии он ба завқу ҳавас бештар рабт дода мешавад. равоншиносон имрӯз бобати муносибати байни ҳамаи ҷамъият мемада ақидаҳои гуногун дорад ва махсус аз рӯи этнопсихология, не психологияи халқи худро гирем, этнопсихологияи тоҷик. ва ин дар як маврид вақте ки зан ронанда аст барои занҳо хеле хуб аст. агарчанд мизоҷи вай мард бошад ҳам, гарчанд зан бошад ҳам, қатъи назар аз ҷинс, синну сол, касбият, инҳо аз нуқтаи назари психологӣ фақат мусбӣ арзёбӣ кардашон. сабаби мусбӣ арзёбӣ карданашон дар он аст ки мо акнун давлати демократӣ дорем ва бояд тамоми касбу кори мо озодона бошад. озодона ба ҳамон хотире ки мо бояд бар манфиати ҷамъият амал кунем. ҳолдонҳо мегӯянд ки занон бо интихоби касбҳои ғайрианъанавӣ баробар ҳуқуқи худро бо мардҳо исбот карда истодаанд. дар ҳамин ҳол нозирони роҳ мегӯянд ки бештари қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ на аз ҷониби зан, балки ронанда мардҳо аст. занҳо ҳангоми идораи воситаи нақлиёт эҳтиёткоранд. мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки қоидавайронкунии дағал ва дигар қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ аз тарафи мардҳо зиёд ва қайд гирифта шудааст. лекин аз тарафи занҳо низ қоидавайронкунӣ ба қайд гирифта мешавад, не ки ба монанди қоидавайронкунии дағал дар ҳолати мастӣ ё ин ки сиёшиша. ин хеле ҳолатҳои қоидавайронкунии дағал аз тарафи занҳо ба қайд гирифта намешаванд. хеле худам ҳай мекунанди хеле осторожна вай эҳтиёткорона пеши ходова нигоҳ мекуна. баъзе ман мегӯям ки гузарид буравид, не аиҷон ин вай хато мешахсони ин штраф мекунад, нотоирӣ гуфтавай мекунад. ман хаёл монам. ман мошин савор не вай не намедонам. қолабшикании ман боиси муваффақ шудан дар кору ҷамъият гардид, мегӯяд Мадина Мӯминова. имрӯз мардҳо аз ман дар мавриди пешбурди кору фаъолияти таксиронӣ маслиҳат мепурсанд. бештари мизоҷони ман занҳо ҳастанд. онҳо хурсанд мешаванд ки ба ҷои гуфтагиашон ман мебарам, аз он ҷо мебиёрам. тақрибан 80% занҳо, 20% мардҳо бошад. тақрибан ҳама хел.
натиҷаи 10 соли таксиронии Медина хонум Мӯминова самар дод. 2 фарзандаш соҳиби маълумоти олӣ шуд, якеро оиладор кард ва қаҳрамони гузориши мо Биби шуд. Писараш бошад бо кӯмаки модараш дар давлати Олмон таҳсил ва кор мекунад. Медина бо сару садо, гапу калоча ва таҳқири атрофиён аҳамият надода ба пеш ҳаракат кард. Аз касби интихоб кардааш қаноатманд аст, зеро муҳтоҷ ва аз касе вобаста нест, танҳо ба пеш меравад. Гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилооти хабар.